Lucy. Саб кардам да ҷавоб надидам ма меҳру саб кардам хона харобам ҳаволат ба худо рӯзе дил танг меша марам дил санг мешам месӯзе кам меша ба мисли шам меша гуфтам ҳаво баланди сабраи сарат монна ва мошинаи баланде набурд то тай хона ҳатта гардхона ба хона оқибат хор шавӣ бересте ҷоми ғам бо мардои бегона рақс бикӯ хамурат намурд хата маст бикӯ вальс бикӯ дастур истод бумон бар қасд бикӯ паст бикӯ танауса гуфтам паренот лавзай ошавата қанза ҳозираш даку нағзай чизади кишиди кур ё ки додамта маҷбур аввало буди ба ҳазур хестия кишиди дур балот задай куҷондор и зиндагӣ дубора намешава пафтор и зиндагӣ да худат мебурори қарор ё таги дор меша ё соҳиби дарбор эй майда майда баланка байда майда майда подкайфи майда рафтам ганда заёби вайда мезана қанда мегираш ханда майда майда баланка байда майда майда подкайфи майда рафтам ганда заёби вайда мезана қанда мегираш ханда сума дода нишонут шайтон шудай дагонут мебарам тура дубай зарар мекунам ба ҷунут сунти рахш бахт мекунам яки бебахт мекунам пушаймон мушаккасе ки ӯ барқасд мекунам гуфта будам пушаймон меша олудаи қадар корои ҳаром мешай баъд байни дӯсто ту бадном меша ту ба ҷо меша ту ба ҷо мешай гар як куни чени дарё намешува ғамта дигар гали сиён мебини пеш як қадамта дигар ки ҷои бинамат гӯё надидамта рӯи ойна нигоҳ кун нишон медиҳад ки бадант мондан тоқа мара мондан тоқа ай касое надоштам бовар мара мондин тоқа мара мондин тоқа дабайн кирамонум довар балот задай куҷондор и зиндагӣ дубора намешава пафтор и зиндагӣ да худат мебурори қарор ё таги дор меша ё соҳиби дарбор эй майда майда баланка байда майда майда подкайфи майда рафтам ганда заёби вайда мезана қанда мегираш ханда майда майда баланка байда майда майда подкайфи майда рафтам ганда заёби вайда мезана қанда